имрӯз таҳти роҳбарии раиси комиссияи марказии интихобот ва райпурсии ҷумҳурии тоҷикистон ҷаласаи навбатии комиссияи марказӣ баргузор гардид ки дар он 7 масъала мавриди баррасӣ қарор гирифт. ҷиҳати мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон барои шаффоф ва ошкоро баргузор намудани интихобот таъмини шароити баробар барои ҳамаи субъектҳое ки дар раванди интихобот иштирок мекунанд ва муайян намудани тартиб ва василаҳои гузарондани ташвиқоти пеш аз интихоботӣ қарори комиссияи марказӣ дар бораи тасдиқи қоидаҳои гузарондани ташвиқоти пеш аз интихоботии номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳизбҳои сиёсӣ ки номзад пешбарӣ намуданд баррасӣ ва қабул гардид. мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихобот ташвиқоти пеш аз интихоботӣ баъди ба қайдгирии номзад оғоз ёфта як шабонарӯз пеш аз интихобот қатъ мегардад. ҳамзамон комиссияи марказӣ бо қарорҳои дахлдор тартибҳоро дар бораи ташкили хазинаи интихоботӣ истифодабарии он аз ҷониби номзад ба вакили маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳизбҳои сиёсие ки ба ҳавзаи ягонаи умумиҷумҳуриявӣ номзад пешбарӣ намуданд баррасӣ ва тасдиқ кард. ҷиҳати инъикоси ҳамаҷонибаи интихоботи дар пеш истода дастрас намудани маълумоти саривақтӣ саҳеҳ ва ошкоро ба интихобкунандагони ҷумҳурии тоҷикистон қарори дахлдори комиссияи марказӣ оид ба қайдгирии намояндагони воситаҳои ахбори оммаи ҷумҳурӣ дар интихоботи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қабул гардид. қайд гардид ки воситаҳои ахбори оммаи ҷумҳуриявӣ баъди ба қайдгирӣ ҳуқуқи инъикоси раванди интихоботро пайдо мекунанд. корҳои омодагӣ барои дар сатҳи баланди ташкилию сиёсӣ баргузор намудани интихоботи даъвати нави вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ва маҷлисҳои маҳаллии вакилони халқ идома доранд.